салом, душанбе сити аст. барномаи муаррифии мавзеъҳои шаҳри Душанбе. ин бор мо ба фурудгоҳи пойтахт омадем. аввалин ҳавопаймо ба тоҷикистон расо 100 сол пеш аз шаҳри бухоро омадааст. рӯзи 3 сентябри соли 1924 рашидбек аҳриев ва пётр камаров бори нахуст ҳавопаймои Ю-13-ро ба Душанбе фуруд оварданд. ҳамон сол ҳайати ҳукумати ҷумҳурии навтаъсиси Тоҷикистон низ бо тайёра ба Душанбе омад. яъне аввалин ҳавопаймо дар Тоҷикистон 2 сол пеш аз автомобил ва 5 сол қабл аз қатора пайдо шудааст. аз ин рӯ метавон гуфт ки нақлиёти ҳавоӣ дар аксари шаҳру ноҳияҳои кишвар пештар аз нақлиёти рӯи заминӣ пайдо шудааст. ҷолиб аст ки аэродроми нахустини пойтахт дар ҷои имрӯзаи хиёбони Рӯдакӣ дар қисмате аз хонаи матбуот то бинои вазорати адлия воқеъ буд ва аввалин тайёраҳо маҳз дар ҳамон ҷой фуруд меомаданд. ниҳоят соли 1930 дар Душанбе фурудгоҳи муосир бунёд гардид. соли баъд ба кишвар 2 тайёраи мусофиркаш оварда шуд. дар солҳои 50 ва 60 асри гузашта авиатсияи тоҷик яке аз пешқадамтарин дар ҳудуди шӯравӣ ҳисоб меёфт. 26 январи соли 1963 бошад фурудгоҳи пойтахт соҳиби бинои наву замонавӣ гардид. муаллифони лоиҳаи бино муҳандисон Иванов ва Галкин мебошанд. ин минтақа аз ёда 60 сол пеш бунёд шуда яке аз аввалин майдонҳои парвози фурудгоҳи нав буд. дар нимаи дуюми асри 20 аксари парвозҳо маҳз аз ҳамин майдон амалӣ мешуданд. имрӯз бошад он ҳамчун пораи таърих боқӣ мондааст. дар солҳои минбаъда бинои фурудгоҳ чандин маротиба восозӣ гардидааст. имрӯз дар баробари дигар хадамоту корхонаҳо дар фурудгоҳ корхонаи воҳиди давлатии тоҷик аэронавигатсия низ фаъолият дорад. тамоми парвозҳо маҳз аз манораи танзимии ин ниҳод идора мешаванд. ҳафтаи гузашта бошад авиатсияи тоҷик 100-солагии худро ҷашн гирифт. имрӯз фурудгоҳи Душанбе дар бинои наву замонавӣ ҷойгир аст. дар интизори парвоз бошад. шумо метавонед барои наздиконатон тӯҳфа харид. хайр, то саёҳати оянда.